ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷҷе. Номи ман Шаҳром. имрӯз 21 сентябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 165 сомониву 80 дирам, бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 163 сомониву 50 дирам. дар имрӯза навормон 17 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 80 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. ду хонага бо ремонт дар Душанбе 255 000 сомонӣ. ду та се хонага бо нархҳои 240 ва 250 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ ки метавонед харидорӣ карда ба иҷора супорин шавад. ҳавлиҳои фурӯшӣ бо нархҳои 150, 215, 240 000 сомонӣ ва ғайра. ду хонага дар Душанбе падъабой 195 000 сомонӣ, се хонага дар Душанбе 300 000 сомонӣ ва квартираи фурӯшӣ дар Душанбе бо нархи ҳамагӣ 180 000 сомонӣ. ва дигар хонаҳои арзон срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Борбад 19 пеши ходдоги 07 қарор дорад. доми 10 ошёнага мебошад. хона дар 9 ошёнаш ҷойгир аст. дом ду та лифт дорад. лифтош 24/7 кор мекунанд. дом навсохта шудага, яъне навастройка мебошад. 54 метри квадратӣ, ду ҳуҷрага, кондитсионер, термикс, холодильник, телевизор дорад. ҳамаш холас ҳаст. об ва барқ доимӣ. тақрибан як моҳ пеш ремонт кардагиай. ҳуҷҷатош 100%. хона ба тамоми чизош фурӯхта мешавад. фақат курпаву курпачаҳоя мегиранд. тамом дигар дӯстони азиз, дигар ҳама чизош меистад. нархи хона ҳамагӣ 280 000 сомонӣ. боз албатта ки муомилаам дорад. срочна фурӯхта мешавад. касе ки харидор нест, илтимос занг назанад, мегӯяд соҳибаш. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Дом Тиҷҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем навормона то охира тамошо кунед. хонаҳо бисёр ҳастанд. ҳамаи видеоро то охира тамошо кунед. баъд аз он фикри худатонро дар комментария нависед. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Нефтяник Дамоин Каш. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин, 4 дар хона, об дорад. свет усталбоҳо гузарондагианд, мегӯяд соҳибаш, ба наздикӣ сим мегузаронанд. нархаш ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. илтимос харидорҳои аниқ занг зананд, беҳуда занг назананд, мегӯяд соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд. дар таги нарх навистагиай. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. документош сада, мегӯяд соҳибаш. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон мебошад. пеши постай дарозаи Душанбе, наздикии дарозаи Душанбе. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. навастройка. хона дар якум ошёнаш қарор дорад. ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ. нархи хона бошад 255 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастанд. рақамҳое ки охирашон 67 мебошанд. ҳам номерои дастӣ ва ҳам WhatsApp у имо дорад. рақамҳои дигариш 48 20 ки охирашон мебошанд. имо WhatsApp надоранд. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, номи пештараш Чкаловск, назди шаҳри Хуҷанда қарор дорад. кӯчаи Победа 33. се хонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ. хонаҳо ҷудо мебошанд. санузи ҷудо, яъне ҳоҷатхона ва ҳаммом ҷудо мебошад. дар ҳафтум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. об ва барқ доимӣ. мактаб, беморхона, бозор дар наздикии хона ҳаст. нархи хона бошад 240 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт, посёлкаи Сари Пул, пеши институт Медколлеҷ.
аз сабаби вазбин будани шароит ба итмом нарасондан сохмонша мегӯяд соҳибуш лоиҳааш ҳаст. аз рӯи ҳуҷҷат 7 сотиқ замина, лекин 9 сотиқ мебошад дар ҳақиқат. 4 дар хона, 1 коридор дорад. нархаш 300 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд. хайрдор шуд, бо маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибуш. марҳамат. боз хотиррасон мекунем ки хона ҳам фурӯшӣ мебошад ва иваз ҳам мешавад бо ду хонага дар шаҳри Душанбе. навори ҳамин хона, яъне сиёмкаи ҳамин хонаам ҳаст дӯстони азиз. мутаассифона аз сабабе ки минуташ дарозай дар видео монда наметавонем. барои ҳамин видеоро ба пуррагӣ тамошо кардан ба соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо видеоро пешниҳод мекунам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 9 километри шаҳри Душанбе ҷойгир аст. 6 сотиқ замин ва 10 дар хона дорад дӯстони азиз. магазин ҳам дорад. дар ҳавлӣ ду бинои истиқоматӣ аст. якташ таъмир дорад, яктаи дигараш бинои доишонага бе таъмир мебошад дӯстони азиз. нархи хона $82,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки ҳамин ҳавлия навори алоҳидааш дар каналмон ҳаст. дар он ҷо ҳамаашро ба пуррагӣ нишон додагем, фаҳмондагем. падвал ҳам дорад. хулос оиди ҳамаи ҳамин маълумоти хона дар он навор ҳамаша фаҳмондагем. кадомеда ки интереснияй дар комментария ҳамин видео ма сиргаша мемонам. марҳамат, дар омада тамошо кунед, ба пурраги ҳамаи маълумота мегиред. ё ин ки ба соҳиби хона занг занед, қатишон маслиҳат кунед. нархи хона барои харидорҳои аниқ албатта ки арзон мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар даруни район пеши светофори Сафина дар наздикиш Мед коллеҷ, садик, мактаб, масҷид ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. як хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва нархаш $225,000 сомонӣ. бо барқ ва об таъмин аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. мешлягиш $225,000 сомонӣ. марҳамат дӯстони гиромӣ. ва тамошобинони азиз, як чизро хотиррасон мекунем ки дар хона квартира, яъне иҷоранишин ҳаст. барои ҳамин хонаро метавонед ё ин ки барои зиндагӣ кардани худатон харидорӣ кунед, ё ин ки барои иҷорасупорӣ харидорӣ кунеду ҳар моҳ ба шумо маблағ омадан мегирад. як роҳи даромад дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. срочно фурӯш мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Файзоба. 4 сотиқ заминаи 20 ба 20. нархуш $150,000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. документор 100% гирдуш маҳкамаи қарор дорад. чӣ хеле гуфтем дар ноҳияи Рӯдакӣ харидори аниқ занг бизананд, срочно фурӯхта мешавад. 3 времянка дорад. общи площади времянкаҳо 5 метри квадратӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд. ватсап, имо ягон чиз надораи рақамҳо. барои ҳамин прямой занг занед, қатишон маслиҳат кунед. чӣ саволе ки дорен, соҳиби хонада занг занед дӯстони азиз. срочно фурӯш мебошад бо нархи дастрас. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар кирпични қарор дорад. доми Вайниё, болои канал. хонаи заминакии фурӯшӣ 3 дар хона, 2 ҳоҷатхона, 1 ванна. 6 сотиқ заминаи свет постоянна, ҳама вақта об колодица 25 тонага. таъмир миёна алиш мешавад ба 2 ё ин ки 3 хонага ва фурӯхтаам мешавад бо нархи ҳамагӣ $215,000 сомонӣ. боз албатта ки маслиҳатам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. рақамҳое ки охирашон 0404 мебошанд. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, фурсатро аз даст надиҳед. ва дӯстони азиз, як чизро хотиррасон мекунем ки ноҳияи Рӯдакӣ номи пештараш Ленский район буд. ҳатто ҳозиам бисёри мардум ноҳияи Рӯдакӣ намегӯяд, Ленский район мегӯяд. барои ҳамин мумкин баъзеатон агар нафаҳмед ноҳияи Рӯдакӣ ин куҷоя, ин ҳамон Ленский район мебошад. просто номи ҳозираш ин ноҳияи Рӯдакӣ аст дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ду хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, таъмираш аниқтараш гӯем пад аббояй дар мансард қарор дорад. дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб нархаш арзонтар аст. аз худи ҳамин суратҳо маълум аст ки мансард мебошад. ҷойгир аст дар гипразем ҷамоати Чимтепа. поёни гипразем агар гӯем хубтар мешавад. нархаш 195 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, иваз ҳам мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар таги нархаш навистагиаст дар рӯи экран. марҳамат, чӣ саволе ки доред занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши заправкаи Фирӯзда ҷойгир аст. дӯстони азиз, кадоме ки надонад, наздики мошинбозор аст, наздики мошинбозори шаҳри Душанбе, ҳамин пеши пости чӣ гӯем акун байни пости Чимтепа ва мошинбозор. то мошинбозора норафта ҳамин заправкаи Фирӯз мешавад. кадоме ки мошинбозори шаҳри Душанбе рафтагия медонад, аллакай 7 сотиқ замин, 3 дар хона, коридор калонай, кухни, баня дар дарун шуд. дӯстони азиз, нархаш 280 000 сомонӣ бо муомила дорад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран аст. марҳамат, дӯстони азиз, занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар Шатал қарор дорад. 7 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 коридор, подвал, аловхона, кухни, баня дорад дар берун. аз роҳи калон 60 метр дур мебошад. дӯстони азиз, садик ва мактаб дар наздикиша. нархаш ҳамагӣ 240 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Хитои бозор. се хонага кардагиай бо масоҳати 68 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. блоки сеюм мебошад. квартираи 48. нархаш 300 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастанд. дӯстони азиз, аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Хитои бозор мебошад. хитои бозорро кадоме надонад дар куҷояй, аз фурудгоҳ, яъне аз аэропорти Душанбе ба тарафи рост меравем, дӯстони азиз, яъне тарафи мебелни, ҳамунҷода як вай мешавад. то мебелния рафтан хитои бозор бывши хитои бозор буд. ҳозир ҳамон хитои бозорро чапа кардагиану як чандта комплекс маҷмӯаи истиқоматӣ бардоштагианд. дар он ҷо баробари ин биноҳои истиқоматӣ дута садик, якта мактаб, якта маркази савдо, яъне торгови центр бардоштаистанд. бениҳоят як маҷмӯаи истиқоматӣ хуб мешавад. дар ҳар як бино дутаги лифтай. дӯстони азиз, баъди хитои бозор бо ҳам хати рафтан гирем. ҷои конечкаи маршруткаи 8 мешавад. дӯстони азиз, ҳамон хатсайри 8 мешавад. умедворам ки адресша фаҳмидем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, яъне пештарон номаш Қурғонтепа. се хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ ҷойгир аст дар кӯчаи Ламаносов. дӯстони азиз, аз ҳама сехонагаи арзонтарин дар шаҳри Бухтар ҳамин хонаҳай, мегӯяд соҳибуш. боз соҳибуш мегӯяд ки хона дар ҷои беҳтарине Ламанос ҳам бошад. дар сари раҳа якум дом ай дарозаи Ламанос. дар гирду атрофаш ҳамаи чӣ ҳаст. ваенича аст, марожнии Ламанос, садик, мактаб, донишгоҳҳо, коллеҷҳо, поликлиника, бозори Ҳоҷи Шариф, магазину магазинча сари ҳар қадам. мо маҷбур мефурӯшем хонара, агар не ҷош ҷои нағзай намефурӯхтем, мегӯяд соҳибуш. кӯчаи Хатлон, яъне Ламаносов, хонаи 3, чорумо шона, якум падез ай тарафи роҳ рӯ парӯи марожнии Ламаносда қарор дорад. нархаш 250 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз Котлован хоҳиш кардан. марҳамат. як хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 12 шонаи бинои новостройка. хона албатта ки бе таъмир, коробка. ин проекти ҷДММ истиқлолият 2017 мебошад. дом дар ҳолати Котлован қарор дорад. як блокуш 16 этажа мешавад, се блоки дигаш 14 этажа.
дар ҳолате ки шумо ҳамаи пули хонаро меспорен, албатта ки ба шумо тахфиф карда мешавад, бо мошин ҳам иваз мешавад, болои пул дода шавад. Дӯстони азиз, мегӯянд ҳамин ширкати сохтмонӣ мегӯяд ки дом бо сифати баланд сохта мешавад, проекти хуб аст. дар таги дом таваққуфгоҳ мешавад, 2 этажи аввалуш магазинҳо мешаванд, дар як подъезд 2 та лифт ва 6 та квартира мешавад. ва боз як хубии дигар ки бино сари роҳ дар дӯстони азиз бо ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиш аст. ҷойгир аст дар назди казинои Саид Шоҳ. Кадом медонад ин минтақае ҳозир мефаҳмонамтон. нархи хона 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. оиди минтақаи хуб аст. ҳамҷода аввал казинои Саид Шоҳ буд, ҳамхел номуш монд. байни цирк, яъне гулистон аниқтараш гӯем ва Султони Кабир дар ҷойгир аст. дӯстони азиз, рӯ па рӯи кумитаи андози ноҳияи Фирдавсӣ. дар худи ноҳияи Фирдавсӣ наздикии якум Советский дед. дӯстони азиз, минтақаи хуб. ҳамон минтақа агар равен, ҳамин навастройка дида метавонем ки сохтмонаш рафтаисуда аст аз Котлабанай. марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба рақамҳое ки дар рӯи экран аст дар таги нархаш занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумои шонаи бинои советӣ. аз рӯи сурат маълум аст ки таъмир дорад, таъмираш миёна мебошад. дӯстони азиз, худи бино аз 9 ошона иборат аст. сари роҳи Калонба наздик дар назди мактабу боғча мегӯяд Сӯйбуш. оиди адресаш фақат 12 навистагиаст. аниқ намедонам ин 12 микрорайон аст ё ки дигар чиз. нархи хона 264 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 29 метри квадратӣ дар якуми шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, дар назди роҳ бо ҳама мебел фурӯхта мешавад. дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархаш 190 000 сомонӣ боз албатта ки савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. имрӯза навормон бениҳоят як навори дароз шуд, бениҳоят як навори гуфти урусо информативӣ шуд. умедворам ба шумо фоидааш мерасад ва ба шумо мақбул шудагиай. дар комментария кадоме ки то охира тамошо кардагиай нависен рақами 17-ро. бениҳоят хуб мешавад дӯстони азиз. ва албатта фикротонро дар комментария нависен. то боздид барори кор. худо нигаҳбон то навори оянда.